ассалому алайкум дӯстон, хуш омадед ба шабакаи мо. Дар навори имрӯза барои шумо тозатарин ва муҳимтарин хабарҳоро аз ҷаҳони ММА омода кардаем ва боварӣ дорем ки навор ба шумо писанд меояд. Барои ҳамин наворро то охир тамошо кунед. Мо бошем оғоз мекунем. дӯстон, ба шумо ширкати шифофарморо тавсия медиҳем ки шумо аз ширкати шифофармо ҳама намуд доруҳои гиёҳиро дастрас карда метавонед. аллакай чанд сол мешавад ки мо бо ин ширкат ҳамкорӣ мекунем ва ба боварии комил ба шумо низ тавсия медиҳем. шумо метавонед ки аз ширкати шифофармо доруҳо барои хароб ва фарбешавӣ, барои дил, барои дарди мушакҳо, барои хунукзадагӣ, равғани тозаи сиёҳдонаро дастрас кунед ки ба ҳамаи дардҳо шифо мебахшад. ҳамчунин ширкати шифофармо ҳиҷома доранд ки дар он ҷо фитобочка, массаҷ ва ҳиҷома бепул аст ва шумо метавонед ки рафта ҳиҷомаи бепул гиред. барои ҳамин худи ҳозир ба рақамҳои дар рӯи экран буда занг зада доруҳои гиёҳии дар кории худро харидорӣ кунед ва ҳатман аз номи канали мо паҳлавон салом расонед. чемпиони пешинаи вазни нимсабуки UFC Илия Топурия эълон карда гуфт ки Чарлз Оливейра аз ҷангварони зуд таслим мешудагист. биёед суханҳои ӯро гӯш мекунем. албатта ки Оливейра ба ман писанд аст. ӯ дар замин хеле хуб кор мекунад, аммо дар техникаи зарбазании ӯ ман ягон чизи махсус намебинам. дар замин Чарлз хатарнок аст. ӯ аз ҳама зиёд сабмишн дар таърихи UFC дорад. лекин ман фикр мекунам ки ӯ аз он одамонест ки вақте ҳис мекунад ки рақиб бақувваттар аст, зуд таслим мешавад. ӯ аз он ҷангвароне нест ки ба пеш рафтанро идома медиҳад вақте ки бо мушкилиҳо рӯбарӯ мешавад, гуфтааст Топурия. бояд қайд кард ки Топурия аввалин ҷангваре нест ки оиди Оливейра чунин суханҳо мегӯяд. ин суханҳоро Махачев, Царукан ва дигарон низ гуфта буданд. худи шумо дӯстон бо ин суханҳои Топурия розӣ ҳастед ё ба фикри шумо Оливейра чунин ҷангвар нест? метавонед фикрҳои худро нависед. мо бошем мегузарем ба дигар хабар. чемпиони пешинаи UFC ва ҳозира комментатор Майкл Биспинг гуфт ки агар Ислам Махачев барои ҷанг бо Топурия розӣ нашавад, пас камарбанди ӯро намегиранд. биёед суханҳои Биспингро гӯш мекунем. Ислам Махачев зидди Илия Топурия: ин бояд ки муҳорибаи навбатӣ бошад. агар ки ин кор рух надиҳад, агар ки Ислам розӣ нашавад ва гӯяд ки не, ман бо ӯ муҳориба намегузаронам. ман дар вазни 77 килограмм бо ғолиби муҳорибаи Маддалена ва Билол Муҳаммад ҷангидан мехоҳам. агар ки ӯ ҳамин гуна рафтор кунад, пас ягон кас ҳатто фикр намекунад ки камарбанди ӯро гирад, чунки ӯ чемпиони бузург аст, ба муҳорибаҳо дар муддати кӯтоҳ баромадааст ва ӯ аз ҳама ҷангвари вазни сабуки муваффақ дар тамоми таърихи ин варзиш аст. камарбандро аз ӯ намегиранд, ин кор рух намедиҳад, гуфтааст Биспинг. бале дӯстон, агар ки Ислам Махачев ба вазни 77 килограмм барояд ва агар ки худи ӯ камарбанди вазни сабукро озод накунад, пас фикр мекунам ки UFC камарбандро аз ӯ намегиранд. чӣ гуна ки ин корро вол карда буд вақте ки ба вазни сабук барои муҳориба зидди Махачев баромада буд. ҷангвари вазни 66 килограмм UFC Натаниэл Вуд рақиби пешинаи худ ҷангвари тоҷик Муҳаммад Наимовро пас зад. ӯ дар саҳифаи инстаграми худ ана ҳамин аксашро нашр карда навишт ки UFC ба ман рақиб диҳед, касе ки бошад фарқ надорад, мавсими забт кардан омад, навиштааст Вуд. ва дар поёни ин суханҳои ӯ яке аз мухлисонаш навишт ки реванш бо Наимов рафтем ва ин суханҳоро бисёри мухлисони Вуд дастгирӣ карданд ва худи Натаниэл низ дар ин суханҳо лайк монда чунин суханҳо навишт. ӯ ягон вақт розӣ намешуд, навиштааст Вуд ва ҳамчунин акси мушро илова кардааст. ҳамин гуна Натаниэл Вуд Муҳаммад Наимовро пас зад. хотиррасон мекунем ки онҳо соли 2023 дар октагони UFC вохӯрда буданд ва дар ҳамон муҳориба Наимов бо қарори доваро ғалаба ба даст оварда буд. баъди ҳамон муҳориба Муҳаммад 3 муҳорибаи дигар гузаронидааст ки дар 2 тоаш пирӯз ва дар 1 тои дигараш бошад мағлуб шудааст. Вуд бошад баъди муҳориба бо Наимов 2 муҳориба гузаронида дар ҳар дуяш пирӯз шудааст. боз ногуфта намонад ки чанд муддат пеш Наимов видео сабт карда ба Вуд муроҷиат карда гуфт ки агар як маротиба дигар номи маро мегирӣ, пас дар вақти туро вохӯрдан туро шапалоқ мезанам. ва чӣ гуна ки мебинем Вуд номи Муҳаммадро нагирифт, лекин ӯро пас зад. акнун интизор мешавем ва мебинем ки чӣ гап мешавад. оё UFC реванши онҳоро ташкил мекунад ё ин ки не? худи шумо дӯстон реванши онҳоро дидан мехостед ё не? метавонед фикрҳои худро нависед. ҳатман дар YouTube канали мо обуна шавед. то боздид. хонободу сарбаланд бошед.